Ту ҳамин сурат мегирӣ, рӯш мемонӣ. Салом алейкум, бинандагони азиз. Инак мо бо шумо супер шеф ва имрӯз мо барои канали М1 ТЖ мантуи девонагӣ, чӣ хеле ки хишон гуфтанд, як мантуи девонагӣ тайёр мекунем. Ай чӣ? Ай го! Ва мантуи девонагӣ ай чӣ тайёр мешавад? Барг, барги лаблабу, барги ангур, барги лаблабу, Рафтем, рафтем. Барги лаблабу, барги ангур, пиёз, картошка, сабзӣ. Э, буги бибар, буги. Э, бача, рафтем, охи, ҳеҷ гап не, охи. Хаб. Рафтем. Имрӯз барои канал имрӯз Имрӯз зубад, салато ай чӣ тайёр мешавад? Ай го, ай води го, ай вози пода. Барои мантуи обычный чӣ дар кора? Пиёз, гӯшт, равған. Ва барои мантуи девонагӣ мо чи ай чӣ тайёр мекунем? Аз пиёз, картошка, савзӣ, қаламфур, барги ангур, барги лаблабу. Салом алейкум, бинандагони азиз. Шумо дар канали М1 ТЖ ва имрӯз бо мо бошад соҳиб Экейма. Ва набираи бобои Мерган. Бобиҷон, дода гап набошад. Тамом, имрӯз мо тасмим гирифтем, яъне челленҷи навбатӣ, кие пеш бихӯра, бо ҳамун қонуно, бо ҳамун чизҳои нав. Яъне мо яке аз беҳтарин повар, ки супер повари Тоҷикистон, ба мо манту тайёр мекунад ва мо ира кие пеш бихӯра ва бо заданиҳои интересный ҳастанд. Шумо дар давоми ҳамин бозӣ мебинед ва раунди якум сар мешавад. Рафт. Аки шеф-повар хити? Не, просто як тамошобин. Тамошобин? Видеои худтон тамошо дорем ина. Диги бинандо чӣ гуфтинӣ? Диги бинандо гуфтинӣ: молодец, хай, майда майда ҷои съёмка кардешан, созай, нормально. Ами хел рафтан гиран, ояндаш нормально меша. Ке ки подписаться кардиги нест, ки мо подписаться кардем, подписаться кардем, айки сирхай биҷихен, короче, серишва дальше меша. Чӣ гуфтаси даиҷа? Шеф-повар бикове. Созай. Салом алейкум, бинандагони азиз. Инак ман супер шеф повар бо шумо ва имрӯз мо барои канали М1 ТЖ мантуи девонагӣ тайёр мекунем. Чӣ хеле ки ваё занг задам, СМС нивзодан, гуфтанд, ки мо да мантуи девонагӣ, ки мантуи девонагӣ тайёр мекунем. Тамом, рафтем. Барои мантуи обычный чӣ дар кора? Барои мантуи обычный пиёз, гӯшт, равған. Ва барои мантуи девонагӣ ва мо картошка, сабзӣ, қаламфур, барги райҳон, барги лаблабу, барги ангур ва шакар, намак. Так что мерем, пиёзо мегирем. Тамом, чисто по-поварски майда, калон, любой реза мекунем, барое ки манту чӣ хел мешавад? Манту разный мешавад: манту майда, калон. Мо ака ва ё мумкин надонад, мо мантуро майдаша тез мекунем, миёнаша ширин кунем, миёнаша ширин мекунем, калонша шӯр. Ҳамин мекунем. Баъд аввай барги лаблабу, барги лаблабу. Баъди ягон нахӯредам. Аввалшо мегирем, мепартоем, майда реза мекунем. Занҷибилам будай. Буги занҷибил музыку кадре мебули. Занҷабил, занҷабил сир. Намак медозем, намак. Е, бачаҳои, шикар нестай? Чӣ хуб меша? Э, нормально, ам хис. Воҳ, билла, иҳуй мешдаку. Ӯи шикрай ку? А, ин шикар буд. Тамом, хайни шикар мемонем, шикар. Уви. А, намак агне, намак, бо шикар гуфтам. Пару ҳарчи алдараш мекунем. Алдараш мекунем. Алдараш мекунем гӯшт ру. И қашғалти. Тамом, мантуи мо тайёр, хамирда медозем, дальше тамом мерем. Рафтем. Раунд якуми мо сар меша ва имрӯз мо мегӯем, ки дар навбати мо, яъне як шеф-повари беҳтарини Тоҷикистон, супер шеф-повар номаш, ба мо манту тайёр кардигай. Дуруст намедонем, чӣ андохтигай, чӣ хеле андохтигай, не ки о ину томошобино дидесан, чӣ андохтем. Томошобино поли ход дидан, чӣ андохтем. Медонем, ки манту уже тайёрай, мантуро биёред, короче. Мантуи моро тайёр кардам, бо як бор дига мегӯем, ки шеф-повар тайёр кардигай, супер шеф-повар. Ва мо дуруст намедонем, чиай. Ва инак навбати мо бо ҳамун сандиқчаи куллаи тиллоӣ ва имрӯз аймо сар мекунем. Айки сар мекунем? Айма охи. Ё айтил? Айма. Айма, майла, ину бигача. Но дида, но дида, но дида. Но наби, вала мо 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 агаштра. Надидам. Агаштра, агаштра. Кан карди гуда. Бой мерган, ам хали калон дигаша. Давай, но дида, давай. Ишна чашинак. Гирифтӣ. Гирифтум. Як, ду, се, нишон метем. Майда. Миёна. Калон. А, шито. Дуруст монда будем. Худаш как нармонда Бале. будем. Ва мо чӣ мегем? Икрат супер быстро меша. Кие тез бахара ва дуруст намедонем че. Як, Д. ду, се. Се. Ух, мо. Ай, мо ширин. Ман мефаҳмидам, ки бугумо. Бесе, бесе. Тез иши одам меёра. Низом. Бля, ну говно ширин. Говно ширин. Савзиам дори че пиёз савзи. Буридум. Якум раунд. Буридум. Ду рафтем. Хай, че ту не. Э, бача. Тез ишти одам меёра. Хай, майла, и гарани ширне мано мехӯрам. Инак раунди дуюми мо ва мо гуфтем, ки раунди якум гарани короткий меша. Барои чӣ? Барое ки барои раунди дуюм интересный шава гуфта, барои мо раунди якум короткий кардем ва дар раунди дуюм супер шеф-повари мо гарани мо сюрприз ки дига, ки мо даже намедонем ва мегем, ки раунди дуюм сар меша ва так что мантуро Ё мехӯрем. рӯи хотири тез хӯрди ман лайк мемонда бошанд ё не? В обязательно. Рӯи ма чӣ? Эй, так что, братва, рӯи хотир ё рӯи хотир ма обязательно лайк, подписаться аётон дуроя, ки навери бой меган бини хурсанд шавад. Бале. Хей, Гапи ҳақ. Гапи ҳақ. Мерем раунди дуюм. Яки хомшуба бу, ки мо хомшуба тира хӯрдагӣ нест, бояд бихӯрам. Челлендж пиц. А, Давай исправлять кунем. Давай, исправлять. Хона Биёд, биёд, мош, братчика. Хонда фақат- Как будто қиле, ту братан вай тез хеле хурди мардум худиет мекунад. Э, бача. Бале, е. Ихле. Да, кунем. Э, кам кунам. Ба бисту буди хӯрдем, ду дона буд. Инак, ҳамон чи тайёра, манто тайёр аст, супер шеф повар уҷа ҳамон чи тайёр карда рӯӣ кардиге ва мо чӣ мегем? Раунди навбатӣ сар мекунем аз соҳибшо. Айма? Ва нодида як коғозо мегирем. Ку, Зард? мегӣ? Чӣ мехӯрем? Оли мебинӣ че, зард. Цвети зард. А это че? Савз. Цвети сабз. Савзу чие бу? Сурх. Так что сюрприз манторо биёрем. Чисто суперски. Ира чисто шеф-повари Тоҷикистон тайёр кардига, ранги ва шеф-поваро нест ягонҷода. Хай, рафтем. Не, оли бес, оли боз задани Ором шав, ором дора. Оли шав. хей, крат, крат. Явош. Бояд На бери ергана бубуру. Иш ягонта аждад надошт. Иро вообще ягонта аждад надошт, но мантуро дига даст хати намехӯрем. Украд беҳад тези бад гузашт, на даст хати. Так что нодиде чӣ бигӣ? Ай, мо сар мекунем меги. Нодиде чӣ бигӣ? Кавлес. Кавлес. Ҳеҷ бо ду чизи интереси нигар. Кавгир. Чупча. Кавгир кити мехӯрем? Чупча. Так что инструментҳоро биёрем ва мо сар мекунем хӯрдана. Биё. Май хеҷ. Биё сурат бигир. Сурат бигир. Ту кавгир. Ту ҳамин сурат мегири, рӯш мезанӣ. Ин хеле кавгир. Не, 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 не. Мы хеле қонуни якуми мо абсолютно бояд даст қити нақапем. Ки чӣ хеле мехӯра, фақат инструментҳо қити. Бес ҳамин. Чупчи қити. Сои брат алиш кинем, фай мадам. Алиш мекунем? Так что раунд раундай. Киеди чӣ хел маъқул бошад. Бале. Так что. Биё, рафтем. Ва сар мекунанд аз ҳисоби мо. Ҳисоб сар кун. 1, 2, 3. Ма бихӯрам, ай шумо пеш мехӯрам, дидам нашидеса. Тези бад. Бале, ай ма шура чӣ хеле. Ано бемазай. Вообще маза надорад. Иқти осон ай, ё, но, но. Инструментат маъқул нашид. Медонистам, Ай, не, маъқул. не, не. Хай бихи ман охи чӣ хеле мекунем. Холтон аввал хеле хти мехӯри чӣ? Дурӯ сангам дост. Мен чӣ хеле мегирам? Ма алифи намехӯрдум, хай биё чӣ хеле кинем. Обязательно бале чӣ кунед? Ай ма гарани шураи чӣ хеле, номаълума чӣ хеле. На, Тези бад да. на хӯрдан надорам ба Чӣ бошад? Ирам хӯрдан дар кор. И супер шеф-повар гап дар любой чанд духтар. Реально, не думаю, че. Хай Так, что медонистем ты ин дафъи мебура. Ман Брат, маъқул чӣ осон буд. Тези бад да. Ва мо як чи дигар. Мо нагуфтем. Ин раунд поли худ наказание дорад. Ягон ягон чи намебура, кие бой дод наказание. Мерем раунди дигар. Нафаҳмидам, наказание чия? Наказание мо триш плох. Хӯрдана тонистам. Бадам. Хеле ягон гӯштӣ мешид ку дар ти чанг мемонде. Ям хеле чӣ Чӣ чикор кунем? Ирам хеле кардан. Тезаи бемазаи мада фарқ дорам. Мо бояд 500 сум бубурам. Ягон 500 сум наказание. Наказание чия бу? Ин кон бепулай? Раунди сеюм мо сар шид ва икрат чикор мекунем мо? Икрат свето поли худ меяк бе ягон хе вибр. Давай, мантор бомондем. Бо ҳамун шеф-повар. Раунди навбатӣ мо сар шид ва бо мантор овардагиянд. Пад цвети ҳар як кас цвети худши гирифт ва имрӯз бо ҳамун бозичии мо ва сар мекунем, айки сар мекунем. Ай хеле мо хеле. Айки сар мекунем. Эй, буру ман Аташ пури. Ай ҳастам. Ай худаш рафт пеши ва. Балла дамон намедоди. Э, Мо месодар. не. Чё? Оли бамур, оли бо бала кунад. Короче, бо як бори дига, бо як бори дига хотиррасон мекунем, ки ин ҳама барои чи челленҷи восита ка диге, челленҷи мисол средний дарав ка диге, барои наказание. Бояд наказать кунем, бояд Самира айтон сриш ягон чен базина ки дан замин. Хай, так что рафтем. Аксар мекунем, айта, айта. Айты, давай, шум, бас, бас, бас. Рафтем. Уах, бля, аре, аре, давай. Но дида, но дида, но дида, но дида, конкретно, честно, ятш миги, мо ятш мигири. Биё, через ника, биё. Но дида, ол бесте, ол бесте, ол бесте. О, бля, айо, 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 Дуои бови бароварда шавад. Биё, рафтем. Кафгир. Аки талхай тезай намедонем оли. Каулес. Давай, инструментор биёред. Давай. Так, стой. Самед? Ту коли хеле хӯрдӣ? Як, Ҳисоб мекунем. ду, Олбей, дуюми, не, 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 олбей. Чисто норусонда, Бес. норусонда. Баш, ман Як. хондам. Биё. ду, Аҳа. Се. се. Бемазай. Айду ширине. Шури база. Шефовни гап нест ба ҳамин. Бадбахти соҳиб як тез меояд, шур меояд. Ачи ҳалол нахӯрди, хайр. Ҷам я ҳамра. Ҳазор раҳмат мегем шефповарда. Ягон та вайр ягон ҷо файрон мекунем. Бефой бефоидӣ мегӯӣ. Ва. Дадаш, шефповарро бинам. Шарт чапак мекунем, шо мегӯем? Мо мекунам ша, ҳамин ҳам мантуй. Шапалоқ шапак мекунам. Ҳамун гуфтум ё ни конкретния? Умед доштум ки ё ни конкретния. Хайр дига. Мо вари гуфтем ки шефповар я мантуи девонагӣ кун. Я мантуи девонагӣ, хайр боҷи мумкин списки маро я мантуи девонагӣ кун. Мантуи девонагӣ шаби. Абсолютно даст бояд нарасад, даст абсолютно нарасад. Рус кудай. А, омад. Намехоҳам ки кавле бихӯрам. О, бля, ё тамом кунам ку? Бля, ин махобӣ шиди. Миҷам мекунӣ? Усус бухер. Чи ки тез бихӯрӣ, мо шоколад бихӯрам. Ами чуай. Савзиам нор дорад, савзӣ. Биё, ака, савзӣ мехӯрӣ, картошка мехӯрӣ, тиёр шуд. Э, ака, ту чӣ пиши? Пишак омад. Пиши аҷаб сухка шуд. Братва, так что бозӣ тамом. Поли худ мо дидем ки ки победитель шид. Хай мо шӯхӣ кардем. Чӣ хеле Ягон шӯхӣ? качи. Ягон Шӯхиро ман намебардорам. Лалёр бигирем, Шӯхиро бубрем. ман намебардорам. Хеле бояд бардорӣ. Намебардорам, ту девона. Ягон ягон чи ту гуфта буд ки наказание мешавад. Бахшад гуфта будӣ. Не, бачи, наказание, показание. Бачи, ту чӣ гуфтеси? Хай ма. Марди лавзуш ҳалол. Хай чи наказание, чи наказание? Чи наказание? Лавзуш ҳалол. Ё, наказание ҳамин хел придум карда вари бои мерган ҳар якта кафрих дар тош сирш месна. Ва мо гуфтем ки сар мо мекафем, ба гуфта ки короче защита ай сар мемонем. Бале. Хай якум ки Як сар, якум ай хиди. накунед, метонам хай. Якум ай хиди. Якум ай хиди. Биё, рафтем. Мо зарда. Олбе, олбе. Чӣ? Дард Оста, мекунад, оста, натарс, натарс. оста. Биё инҷа. Меги хеле дар кар рус карда мо. О, бе, тарс, тарс. Дахтото буги? Сахт мезанад. Ду бузу. Олбе. Сам, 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 сам. Бача. Табисай. Е, вообще русиги нест. Нигоҳ ки изум чанд худома сливайд нурси. Писай ки. Э, бахшида, бача. Икони ни хеле Не, не, месне. не, не. Бахшида, бисай ки дига наказание бас. Ма ёри гирем курем. Гаш. Рафтем. Так что гӯшомон каршид, короче. Мо обязательно место мегирем, ягон хе наказание дам придумать мекунем. Хай, и буд навбати челленджи мо ва мо обязательно шумо подписаться кунед. Челленджо интересный баъдай карантин гарени бисёрай гарени меша. Ва мо чӣ гуфтем? Хай, то видеои дига, рафтем. Саломат бошед. Алло, о, чӣ дорум, чӣ? О, дорем кризис, як кор кути намеша. Майли, хай.